سبنانی عزیز ҳозир шумода мехоҳам як бокса нишон диҳам. бовар кунед дар қаҳвахонаи бодом беҳад хеле пухтупазои бамаза дорам. баъд нигоҳ кунед боксро набинед чӣ қадar хушрӯ упаковка кардагай. ҳозир шириниёша нишонтон медиҳам. баъд нархша гап мезанам. ҳама нигоҳ кунед инами қадар ширинӣ дора. беҳад бамаза тайёр мекунанд. профессионални охи ина дидед духтаро. инами як бокси калон упаковкаи калони хушрӯ ҳамагӣ 150 сомона. ина аксия ба хотири моҳи шарифи рамазон. марамат барои туҳфа мегирен, барои вай мегирен, хурдантон мегирен духтарако. беҳтарин нуқтаи савдои беҳтарин қаҳвахонаи тамошобино ки анам хел шириниёи бамаза барои муштариҳо пешниҳод мекуна. мана барои доставка ма рақам мемонам. марамат касоне ки имконияти рафтан надоранд метавонед муроҷиат кунед. нигоҳ кунед духтаро анаи пичонияшунам беҳад бамаза. раҳ давомадам камакак таксида вайшид. мазашда гап нестай духтаро. нархи боша 40 сомонай. бовар мекунед 40 сомона. нами қадараш 40 сомонай. баъд инчунин барои кӯдако гирифтам. иноям нархошон дастрасай. ина духтаро пончика бинен чӣ қадar хушрӯ чай барои падарка бинен чӣ қадar необычнее иҷада. и ба фикрам 25 сомонай. ҳам хеле қимат нестай духтаро. дастрасай нархошон. мана ина ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ духтаро пухтупазошонда гап надорум. мана макаронсиёшона бинед. иям барои туҳфа беҳтарин туҳфаяй. нархаш дастрас. барои маълумоти бештар ҳозир ман ҷудогона навор мекунам нишон метам. барои маълумоти бештар катихчон бо ҳам суҳбат шавем. ана баъд духтаро чизи дигаре ки мехостам шумода нишон диҳам. самбусаҳои қаҳвахонаи бодома бисёр таърифу тавсиф мекунанд. инам аям заказ кардам. ҳозир омода мекунам. заморожении амхе самбусаҳоям доранд. ҳозир омода мекунам бо шумода нишон метам ки чӣ хеле шид. барои ифтор аз қаҳвахонаи бодом анам хеле самбуса заказ кардам. тамошобино рафта худам харидам рости. ина марҳамат. ҳозир омода мекунам шумода нишон метам. инам хеле заморозкаям мефурӯшанд. тамоми намуди амиваёям доранд. ина чӣ пухтупаз чӣ заморозка чизе дар корайтона метавонед духтарако рафта аз қаҳвахонаи бодом вай кунед харидорӣ кунед ё ки заказ кунед доставка барои доставка качон гап занед. хулосаи рози омода мекунам шумода нишон метам чӣ қадar шид. охи духтарако гап надорум дар самбусаҳои анамин қаҳвахонаи бодом. гӯшти резакати тайёр мекунанд. фарш не гӯшти резакати чон тайёр мекунанд. беҳад бамаза сочнияй пурри гӯштай сочния ки бамаза ки хушрӯай. бовар кунед ай пухтагиш аллакай аёдам биромадай хурдем навор накардам. ина хостам инем қашаки навортон бикунам ки бинен шумоям заказ кунед духтаро. марҳамат ҳам хрустяши ҳам бамазаак ҳам осонак худаш тайёра ка мегирен духовкада мемонед мепазен. инам хе самбусаҳои бои гуфти гапо тайёр мешавад бо маззаи нотакрор. дар рӯ ба рӯи меҳмонхонаи хилтон тамошобинони азиз озина суроғара пура мефаҳмонамтона қаҳвахонаи бодом ҷойгирай. баъд аз анамин мағозаи пенти беҳад пухтупазои нағз доранд. таърифу тавсифша фаҳмида будам. барои ҳаваи омадагиам тамошобино ки барои ифтора ягон чӣ харидорӣ кунам. хулас нигоҳ кунед ворид мегардем. ина духтарако беҳад фазои нағзай барои шишта чойнӯшӣ кардан бинен чӣ қадар ҷои хушрӯвай. марҳамат нархошонам беҳтарин нарх будай. пухтупазошам ҳамаш пухтупазои анам хел гуфти гапо ки эксклюзив пухтупазое ки ҳар ҷода нестай. ира бинен охи кондитирои номи кор мекунанд. ира бинен ҳар гуна боксо тайёр кардагиян. чӣ хеле гуфтум нархошон арзон дастрас. доставкаям доранд. рақамора мемонам дар рӯи экран. марҳамат чизе дар корайтона инами чӣ намуд пирожниҳои нав ки биромадагиай дар мағозаи дар қаҳвахонаи бодом пайдо мекунен. нигоҳ кунен тамошобино ира бинен охи инами 40 сомонай диден. анаи бокси калон 150 сомон. ана хе заморозкаҳо доранд. ҳама чӣ доранд хулас. марҳамат.